дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Сироҷиддин Муҳриддин хостори кӯмак ба мардуми Афғонистон шуд. пешниҳоди 2500-солагии шаҳраки Тахти Сангин ба феҳристи ЮНЕСКО ворид шуд. Профессори озарбойҷонӣ роҳи ҷарроҳии эндовидеоиро ба табибони тоҷик нишон дод. Шоира Раҳимҷон дар Туркия барандаи ҷоизаи занон ба хотири сулҳ шуд. Тоҷикистон қаҳрамонии Кафа 2021 миллиони наврасонро мизбонӣ мекунад. хушқадам дар қаҳрамонии ҷаҳон бар ҳарифи амрикоиаш дар 25 сония пирӯз шуд. ҳавои рӯзҳои истироҳат барои сокинони Тоҷикистон сюрпризҳо меорад. Сироҷиддин Муҳриддин вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон аз ҷомеаи ҷаҳонӣ даъват кард ба мардуми Афғонистон ба таври оҷил кӯмаки башардӯстона расонанд, хабар медиҳад дафтари матбуотии ин вазорат. Вазири корҳои хориҷӣ пуштибонии Тоҷикистонро аз мавқеи ЮНЕСКО барои ҳифзи мерози таърихии ин кишвар эълом карда, даъвати ҷумҳуриро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба тамоми давлатҳои манфиатдор барои расонидани кӯмакҳои башардӯстона ба мардуми Афғонистон тавассути созмонҳои байналмилалӣ таъкид кард, омадааст дар хабарнома. Вазир ин нуктаро дар сессияи 41-уми конференсияи генералии ЮНЕСКО дар шаҳри Порис изҳор дошт. дар ҳамин ҳол Тоҷикистон даъват кардааст, ки аз ташаббусҳои кишвар дар мавриди эълони соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи перияхҳо, таъсиси рӯзи ҷаҳонии перияхҳо ва таъсиси хазинаи байналмилалии перияхҳо пуштибонӣ кунад. ёдорас мешавем, ки аз 9 то 24 ноябри соли ҷорӣ дар Порис сессияи 41-уми конференсияи генералии ЮНЕСКО барпо мегардад. пешниҳоди Тоҷикистон ба 2500-солагии шаҳраки бостонии Тахти Сангин ба рӯйхати рӯзҳои муҳим ва хотирмоне, ки ЮНЕСКО дар солҳои 2022-2023 таҷлил мекунад, ворид шудааст. ҳамзамон ба ин рӯйхат 1050-солагии олими барчастаи Шарқ Абурайҳони Берунӣ ворид шудааст. ин мавзӯъро се кишвар Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Эрон пешниҳод карданд. ёдгориҳои бостонӣ дар ҷаласаи 41-уми конференсияи генералии ЮНЕСКО ба рӯйхат дохил карда шуданд. Тахти Сангин яке аз бузургтарин ёдгориҳои динии зардуштӣ буда дар соҳили рости дарёи Вахш воқеъ аст. ин шаҳрак дар наздик ба дарёҳои Вахшу Панҷ ва оғози Амударё дар ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлони Тоҷикистон воқеъ аст. ин ёдгорӣ ба асри 4 пеш аз милод тааллуқ дошта, ҳамчун хазинаи Амударё ё ҷавоҳироти Окс иборат аз нигораҳо, ҷавоҳироту тангаҳои тиллоӣ ва нуқрагин маълум аст. шаҳристони Тахти Сангин дар масоҳати зиёда аз 80 гектар ҷой гирифта, мавриди кофтукови бостоншиносон қарор дорад. нахустин ҷарроҳиҳои эндовидеоиро дар Тоҷикистон профессори озарбойҷонӣ Қурбонхон Муслимов якҷоя бо ҳамтоёни тоҷикаш дар шаҳри Душанбе анҷом дод, гузориш медиҳад вазорати тандурустии кишвар. Муслимов профессори озарбойҷонӣ, ки бо даъвати вазорати тандурустӣ ба Тоҷикистон омадааст, аз табодули таҷриба миёни табибони кишвар тавсиф намуд. мақомоти тандурустии Тоҷикистон гузориш дод, ки якҷоя бо табиби озарӣ нахустин ҷарроҳиҳои эндовидеоӣ бо муваффақият анҷом дода шуда, минбаъд чунин навъи ҷарроҳӣ дар кишвар роҳандозӣ мекардад. таъкид шудааст, ки тариқи онлайн ҷарроҳии эндовидеоиро ҳудуди 200 нафар табиби тоҷик аз тамоми қаламрави кишвар тамошо карданд. вазорати тандурустии Тоҷикистон зикр намуд, ки минбаъд чунин навъи ҷарроҳӣ дар қаламрави кишвар амалӣ мешавад, ки як навъи дастоварди соҳа дар кишвар мебошад. шоир ва рӯзноманигори муваффақи тоҷик Шоира Раҳимҷон, ки дар шаҳри Истанбули Туркия Тоҷикистонро муаррифӣ кард, ба гирифтани ҷоизаи бонуфус муваффақ шуд. ин шоираи шинохта ҳамакнун барандаи ҷоизаи занон ба хотири сулҳ гардид. шоира дар сафҳаи фейсбукии худ акси ҷоизаашро нашр намуда, байтеро аз эҷодиёти худ ҷо додааст, ки дар он аз мардуми тоҷик даъват намудааст, то хонаи худро бо хишти сулҳ обод кунанд. бояд гуфт, ки дар ин озмон намояндагони 130 кишвари дунё иштирок карданд ва Шоира Раҳимҷон аз миёни онҳо ба гирифтани ҷоизаи занон ба хотири сулҳ муваффақ шуд. аз 17 то 24 ноябр дар шаҳри Душанбе қаҳрамонии Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ миёни наврасони то 15 сола
доир мегардад. Барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ 4 даста вориди рақобат мешаванд. Дар қаҳрамонии кафа 2021 миёни наврасон дар баробари тими тоҷикистон дастаҳои наврасони Эрон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон ширкат менамоянд. Якчини тоҷикистонро ба ин мусобиқа сармураббӣ Зайниддин Раҳимов омода мекунад. бозиҳои дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе доир мегардад. паҳлавони тоҷик Хушқадам Хусравов ба даври чорякниҳоии қаҳрамонии ҷаҳонии самбо ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷараён дорад, ҳарифи худро мағлуб кард, хабар медиҳад рӯзноманигори тоҷик Хилватшоҳи Маҳмуд дар саҳифааш дар Фейсбук. Варзишгари тоҷик дар 25 сония бар рақиби амрикоияш Николай Казицкий пирӯз шуда ба даври чорякниҳоии қаҳрамонии ҷаҳонӣ гузашт. ҳамчунин паҳлавони дигари тоҷик Акмалиддин Каримов низ дар рақобати нахустини худ дар вазни 58 кило ҳарифаш Чарлз Тайронро бо ҳисоби 8-0 мағлуб кард. Оҷонсияи обу ҳавошиносии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки ҳаво дар рӯзҳои истироҳат дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон ба таври куллӣ фарқ мекунад. Ҳаво дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ наздик ба рӯзи якшанбе бад мешавад. Агар рӯзи шанбе, яъне санаи 13 ноябр боришот пешгӯӣ намешавад, дар баъзе ҷойҳо мехи сабук ба вуҷуд меояд ва ҳаво шабона 1-3 дараҷа, рӯзона 14-16 дараҷа гарм мешавад. рӯзи дигар ҳаво 10 дараҷа гарм мешавад. Илова бар ин, боришоти борони суст пешгӯӣ мешавад, аммо шабона бебориш мешавад. ҳаво дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 1-6 дараҷа хунук ва рӯзона 3-8 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Хуҷанд ва дигар шаҳру навоҳии вилояти Суғ низ манзараи монанд мушоҳида мешавад. ҳаво абрӣ, шабона бебориш, рӯзона баъзан борони суст меборад, ки чангу ғуборро нест мекунад. афзун бар ин манзара бод то 15 метр дар як сония хоҳад вазид. ҳаво шабона аз 2 то 4 дараҷа ва рӯзона 10-12 дараҷа гарм мешавад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.